бубин бародари азиз, ман бароят як оддитарин мисол мебиёрам. Масалан вақте бозор мераю мехоҳӣ як молеро харидорӣ кунӣ. Масалан мехоҳӣ телефон бихарӣ, ба хотири мушаххасоти ҳамира фаҳмидан чандин нафарро занг мезанӣ. хубтарш пеши ҳамун нафарое мерай ки дар ҳамин соҳаи телефон як хуб маълумоти кофӣ доранд, ба ҳамин телефон сару кор доранд. ба онҳо муроҷиат мекунӣ, мегӣ ки ҳамин телефони ман ки мехармаш чӣ гуна телефон ай, стоите ки бихармаш оригинал ҳаст ё нест, хуб таҳқиқ мекунӣ, баъд ҳамун телефона мехарӣ. хуб ин дар умури дунё ҳастай ки шумо ин қадар таҳқиқ мекуниву баъд мехаред. пас чаро дар умури динӣ, дар умури ухравӣ ки наҷоти шумо дар ӯ ҳастай, ин қадар таҳқиқот намекунед. аз ҳар касу нокас динтуна қабул мекунед. ҳар касе ки салаву риш дошта бошаву як аъузубиллоҳу бисмиллоҳ мега, шумо аз ҳамаи хел инсонҳо масалан динтуна қабул мекунед, аз ӯ масоили динира, масоили фатвора мепурсед. пас муқассир дар инҷа ки ай? муқассир худи шумо ҳастед. ва баъдан меге ки ҳамин муллоҳоро ман нафаҳмидам, яташ як гапа гап мезана, ята дигаша бо як гапи дигара гап мезана. яъне қусур дар ту ай ки ту нафаҳмидӣ масоили динира масалан омӯхтан дар кор ай.